дар маҳаллаи зарафшони ноҳияи синои шаҳри душанбе маъракаи бузурги ниҳолшинонӣ баргузор гардид. дар ин чорабинӣ устодону донишҷӯёни донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди тоҷикистон фаъолона ширкат карданд. ҳадафи маърака шинонидани ниҳолҳои нав, сабзгардонии маҳалла ва баландбардоштани маънавияти шаҳрвандон буд. иштирокчиён бо шодиву ҳавасмандӣ ба майдон баромада ниҳолҳои мевадиҳанда ва ороишро шинониданд. донишҷӯён таъкид карданд ки чунин иқдомҳо на танҳо муҳити зистро беҳтар мекунад, балки тарзи ҳаёти солим ва масъулиятшиносии ҷавононро низ тақвият медиҳанд. дар маъракаи ниҳолшинонии мазкур муовини сарвазири мамлакат Сулаймон Зиёзода ва муовини вазири маориф ва илми ҷумҳури Тоҷикистон Бадрдин Музаффарзода ҳамроҳ бо ректори донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди Тоҷикистон Саторзода Бобоҷон ширкат варзиданд. маъракаи ниҳолшинонӣ бо шодиву ҳавасмандии иштирокчиён анҷом ёфт ва ба дастоварди муҳими экологӣ ва иҷтимоӣ дар маҳалла табдил ёфт. ниҳолҳои нав бо дастони устодон ва донишҷӯён шинонида шуданд ва умед аст ки онҳо дар оянда бо гулҳои сабз ва меваҳои худ ба зебоии маҳалла ва табиати шаҳри Душанбе саҳми назаррас хоҳанд гузошт. қобили зикр аст ки чунин маъракаҳои ободониву сабзгардонӣ дар шаҳри Душанбе пайваста баргузор гардида ба ҳусни шаҳр ва беҳдошти муҳити зист мусоидат менамояд. иштироки фаъолонаи устодону донишҷӯёни донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди Тоҷикистон бори дигар нишон дод ки ҷавонони кишвар нисбат ба ояндаи ватан ва табиати он бетараф нестанд. ба гуфтаи масъулини чорабинӣ, ҳадафи асосӣ на танҳо шинонидани ниҳол, балки тарбияи ҳисси ватандӯстӣ, масъулияти шаҳрвандӣ ва фарҳанги экологӣ миёни ҷавонон мебошад. зеро ҳар ниҳоле ки имрӯз шинонида мешавад, фардо ба дарахти сояфканду мевадиҳанда табдил ёфта, барои наслҳои оянда муҳити солим фароҳам меорад. бояд гуфт ки чунин ташаббусҳо намунаи равшани ҳамкории муассисаҳои таълимӣ бо ҷомеа ба ҳисоб рафта барои таҳкими робитаи донишгоҳ бо аҳолӣ заминаи мусоид фароҳам меорад. маъракаи ниҳолшинонӣ бори дигар собит сохт ки бо саъю кӯшиши дастаҷамона метавон муҳити зистро ҳифз намуда барои зиндагии шоистаи шаҳрвандон шароити беҳтар муҳайё сохт.